салом бинандаи азиз, ҳамсӯҳбати мо ҳастанд Ҷамила Азизова, нафаре ки рӯзи заминларза дар ошёнаи 20-уми бинои Душанбе плаза қарор доштанд. Он нафаре ки ҳамаи мо шумо бо садо фақат садояша шунидем. имрӯз мехоҳем пурсем ки он лаҳзаҳо чӣ ҳиссиёте шуморо фаро гирифта буд? Амон лаҳзае ки замин ҷумид шуд, мо шиштагӣ будем. Баъд вақти замин ҷумид мо хиёл кардем ки ҳозир бас мешавад. Лекин чанд лаҳза давом карда буд. Мо давидем ки лифт намеояд пеши мо, 20 метраш будем ва лифта мечихем, пеши мо намеояд, то 5-ум 6-ум мебед, абра на поён мефурод бо. Баъд мо бисёр тарсидем, аяд мо бировардем ки 20-ум да мо лестница дорем. Бисёр тарсида, дод зада, мо фикр кардем ки тамоман дигар зинда намемонем. Онҷо да такой хеле сахт ҷумид ки ягон вай набуд дигар. Фикри зинда монда набуд. Фақат гуфтем мо чӣ хел мемурем, моро меёфта бошанд ё не. Баъд чанд лаҳза ки мо дар поён фуромадем, чанд қадар истодем, баъд мо фаҳмидем ки мо метавонистем ки мурем. Баъд гиря кардем. Баъд мо фикрмон дигар шид дар бораи зиндагӣ. Аввал ҳиссиёт набуд. ҳангоми заминларза ошёнаи 20-ум чӣ гуна меларзид? Хеле сахт, хеле. Барое ки вақте ки мо дар боло будем, аввал ларзидан, мо хиёл кардем ҳозир бас мешавад. Лекин вақте ки сахт ҷумид, аз деволо ҳам хеле овози безеб биромад. Мо хиёл кардем ки деволо чапа мешавад. А боло ҳам хеле ваё ғалтидан. Деволҳо кам кусокчаҳои майда ғалтидан. Мо хиёл кардем ки тамом уже чапа меша ҳамаш. Баъд аламон лаҳза мо айростӣ тарсидем, бовар кардем ки мо метавонем ки бимурем. Бо ҳамкормон апай ҳомия ва бисёр дод задан. Ва кас фақат Аллоҳ гуфта дод задан, ман якбора даҳшати вайда даромадам. аз навор маълум мешавад ки он нафаре ки ҳамроҳи шумо ҳаст мехоҳад ки тирезаро шиканад. Он чӣ воқеан мехост ки худро ба замин партояд? Лекин ҳамон лаҳза ман намедонистам барои чӣ вай тирезаро мешиканад. Ман фақат мепурсидам ки чӣ кор мекунед шумо пайҳомия? Ман мепарум гуфт. Ман мепарум ки дар инҷа агар дом чапа шавад, моро мурда мона намеёванд. Агар поён афтем, хай мумкин ёванд мона, ранги одамворӣ гуронанд мона. Анами хеле фикр буд. аз поён садо мекарданд ки онҳоро ором кунед, заминҷумид дигар бас шуд. Шумо Не, дар онҷо баҳс нашуда буд. Вақте ки ваё дод задан ки истен, дигар нафуроен, соз шид, замин наҷумидесе, мо лаҳза оромия нафаҳмидем. Мо чен сахт ҷумидеста буд. Вақте ки апай ҳомия оча гуфта дод задан, дубор се бор оча гуфтам, ҳамон лаҳза ҳам хеле сахт ҷумидагӣ буд ки вай ай поён гуфтастанд истен ман шуд. Не ки дар уҷа ман нашида буд. Уҷа ҷумидеста буд. ҳозир чӣ ҳол доред? вази саломатиатон чӣ гуна? ҳозир соз ҳастам, лекин амин ҳар шаб пешаи хоб амин ҳиссиёт пайдо мешавад бо. Амин вақте ки хоб мерам хиёл мекунам ки амин замин ҷумидестай бо. Чашмам ҳуй мешавад, бо мехезам дар ҷо мешиним, инқадар фикр мекунам, ҳама созай бо хоб мерам. Як борда ғалида хоб рафтан наметавонам. Чанд бор ё мехезам кино тамошо мекунам соати 2-3 соз хоб рафтан наметавонем. Амин тарс ҳолиам аст. Хай хондан мона, мусулмони қатӣ хондан дубор, лекин фоидаш ҳасту. хай бисёр ҳамун вақтҳои додзадагӣ тарсидагӣ мона аяд мо бировардем, лекин ҳамин тарс ҳаст ҳолиам.